нархи ин ду хонагаи фурӯшӣ ҳамагӣ 460 000 сомонӣ мебошад. дӯстони азиз, балкон дорад, духонагаи палнатсенни техпаспортам дорад, бо барқ ва об таъмин аст. бинед чӣ қадар фишори об баланд мебошад. дӯстони азиз, дар этажи паст дар сеюм ошшона ҷойгир мебошад бо таъмир. ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ноҳия рӯдакӣ пеши нотариуса ҷойгир мебошад. дар ин ҷо худи нотариус ва рост роҳ ба сӯи бозори давлати зафар, аз ин тараф роҳ ба сӯи шоҳроҳи душанбе бохтар. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ дар ҳамин блок ҷойгир мебошад. бисёри бад гап мезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи палнатсенни мебошад. ҳама ҳуҷраҳояш қати ошхонааш креза доранд. 54 метри квадратӣ дар ошшонаи беҳтарин дар сеюм ошшона ҷойгир мебошад. хона бо таъмир аст. дӯстони азиз, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи се чиз: яхдон, мошинаи ҷумашӯӣ ва газовая плита. дигар чизҳояш меистад. дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. мактабу боғчаи кӯдакона, масҷид, бозори хӯрока, ҳамаш дар наздикиаш қарор дорад. нархаш ҳамагӣ 460 000 сомонӣ ки ин нарх боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. бино техпаспорт дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 6063 мебошад. ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ва агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.